давлат ҳукумат ва ҷомеаи имрӯзаи мо бо азму ирода ва талоши ватанхоҳонаи зан модари тоҷик эҳтироми хоса мегузоранд, чунки ӯ мушкилоти бисёр сахту сангини зиндагиро сарбаландона таҳаммул мекунад, наслро ба дунё меорад, тарбият мекунад ва ба воя мерасонад ки фарзандони онҳо созандагони асли имрӯзу фардои ин сарзамини муқаддас мебошанд. дар замони соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсусан бо талошҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақш ва мақоми занон дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии мамлакат баланд бардошта шуд. роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати баланд бардоштани ҳуқуқ ва озодиҳои занону модарон ҷалби васеъи онҳо ба раванди татбиқи сиёсати давлатӣ, интихобу тарбия ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону бонувон тадбирҳои зарурӣ андешида, ин масъала дар маркази таваҷҷӯҳи президенти мамлакат ва ҳукумати кишвар қарор дорад. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо назардошти воқеияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва хусусиятҳои фарҳангиву суннатӣ шакли муайяни сиёсати беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии занонро ба миён гузошт. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа аз моҳи декабри соли 1999, қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи кафолатҳои давлатии баробарҳуқуқии мардону занон ва имкониятҳои баробарии амалигардонии онҳо аз соли 2005, барномаи давлатии таъмини ҳуқуқҳои баробар ва имкониятҳои баробарии мардон ва занон, барномаи давлатии дастгирӣ ва тайёр кардани кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занон ва духтарони лаёқатманд, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии тоҷикистон, ҷудо намудани квотаҳо барои духтарони ноҳияҳои дурдаст аз ҷумлаи санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ ва тадбирҳое мебошанд ки баҳри иштироки фаъолонаи занон дар ҳаёти ҷомеа мусоидат менамояд. заминаҳои давлатии дастгирии роҳбарии занон пеш аз ҳама дар татбиқи сиёсати давлат баҳри таъмини ҳуқуқу озодиҳои занон ва мардон, инчунин таъмини имкониятҳои баробарии онҳо таҷассуми худро ёфта, мавқеи роҳбарияти сиёсии мамлакатро дар ин самт нишон медиҳад. қайд кардан ба маврид аст ки конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои занон дар қатори аввалин санадҳои ҳуқуқии байналмилалии эътироф намудаи тоҷикистон қарор гирифтааст. барои оилаи солим, барои фарзандони батарбия мо занон, мо модаронро мебояд ки диди нав дошта бошем, соҳиби ҳуқуқҳо бошем ки яъне ки ҳуқуқҳои худро донем ва дар барқарору оилаи солиму пурқувват будани ҳамин оилаҳо саҳми беандоза дошта бошем. ва гуфтан мумкин аст ки ҷавонон ки ин нерӯи таҳкимбахшанда ва пешбарандаи ҷомеа мебошанд, мо занон ва модарон тарбиятдиҳанда мебошем. барои ҳам қадар мо кӯшиш бар он мекунем ки дар тарбияи насли наврас саҳми беандоза дошта бошем. ва хулоса гуфтан мумкин аст бо як итминони комил ки ҳамаи ҳамин нуқтаҳои асосии паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба он равона гардидааст ки мо ба як зиндагии арзанда, таъмини соҳибистиқлолӣ ва пешрави ҳамин ҷумҳурии тоҷикистон ба як пояи баланд расем, то ки дар тамоми ҷумҳурӣ мо соҳиби ҳуқуқҳои худ бошем. дар баробари дигар қишрҳои иҷтимоии мамлакат, нақши занон дар рушди ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷумҳурии тоҷикистон меҳварӣ ва тақдирсоз мебошад. бо дарки ҳамин зарурат, ҳанӯз аз ибтидои соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақому манзалати зан дар ҳамаи соҳаҳои давлатдорӣ, хусусан идоракунии давлатӣ, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бояд зикр намуд ки истиқлоли давлатӣ баҳри таъмини воқеияти устувории занон дар ҷомеа имкониятҳои васеъро фароҳам овард ва занони қавиирода, соҳиблаёқату бо ҷасорати тоҷикро вориди раванди иҷтимоиву сиёсии давлатдорӣ намуд. тавре президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатияшон иброз доштанд, дар фарҳангу тамаддуни мо тоҷикон иззату эҳтироми зан-модар ҳамеша ҷойгоҳи хоса дорад. ҳоло метавон гуфт ки дар ҷумҳурии тоҷикистон нақш ва мақоми зан дар раванди идоракунии давлат сол то сол афзоиш ёфта истодааст ки ин омил аз дигаргуниҳои назаррас дар ҷомеа ва баланд бардоштани шуурнокии занон ва кору фаъолияти онҳо дар тамоми мақомоту идораҳои давлатӣ дарак медиҳад.